Ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи Файзи Дастархон боз меҳмони хонадони шумоён аст ва имрӯз ман ҳамроҳи писарчаи хурдиам Азамҷон барои шумоён боз як таоми миллии қадимаро тайёр карда нишон медиҳем. Ман боварӣ дорам, ки ҳамаи шумоён ин таоми миллиро медонед, дар хона тайёр мекунед ва бори дигар аз он дарак додан, бори дигар хотиррасон кардан ба фикрам зиёдатӣ намекунад. Хуб, таоми миллии мо номаш оши кичири. Таоми миллии мо хуб оши кичири ном дорад ва бисёртар аз замонҳои пеш, давраҳои қадим модаркалонҳои мо, модарони мо бисёр ин таомро тайёр мекарданд, хуб истеъмол менамуданд. Барои тайёр намудани оши кичири барои мо чиро лозим аст? Мо қаблан ҳамаи ҳамин маҳсулоте ки хуб лозим мо онро тайёр кардем, омода намудем. Картошка, аз сабзавотҳо картошка, сабзӣ, пиёз, аллакай нахӯти майда карда, реза карда мондем, гӯшти қима карда шуда, помидор, қаламфури булғорӣ ранги сурхаш, нахӯт ва мош, зира ва аз ҳама муҳимаш барои оши кичири барои мо биринҷ не оқшоқ лозим аст. Азамҷон, мана ҳамин номаш оқшоқ ва ҳамин оқшоқро мо истифода мекунем барои оши кичири. Анакнун ман инҷо мо ҳамроҳи Азамҷон мошро камтар гирифтем, ним пиёлача мош, чунки ҳозир ҳаво гарм, фасли баҳор аст, моши бисёр хӯрдан ба фикрам он қадар тавсия дода ҳам намешавад. Агар ки зимистон мебуд, ҳаво хунук мебуд, шояд мошро боз зиёдтар истифода мебурдем. Алҳо ним пиёлача мош кифоягӣ мекунад. Анакнун Азамҷон, ту ин мошро дор. Ҳозир мошро аввал гирифта, шуста, онро дар як зарфи аловида меҷӯшонем, то ки мош кафад, то фурсати кафидани мош мо шумо аниқтараш метавонед ана ҳамин сабзавотҳоро, яъне он чизе ки барои ҳамин шӯрбочаи ҳамин ҷавари оши кичири лозим аст, шумо метавонед омода кунед. Онро мо пеше ки омода кардем. хуб, Азамҷон, кани мошро рез. ту ёрдамчии ман ба ман кӯмак мекунӣ. Ҳозир мошро мешӯем. хуб, шуста мошро тоза шуста онро ба оташ мегузорем, то ки дар аловидагӣ кафад. Агар шумо мошро якбора ба дег андозед, кафидани он камтар мушкилтар мешавад дар даруни дег. Бинобар ҳамин шумо метавонед мошро дар аловидагӣ ба намихел як зарфи аловида гирифта ҷӯшонед, то ки тезтар он кафад. ҳатто агар шумо аз кор омада бошеду вақт ками карда истода бошад, шумо метавонед дар аловидагӣ мошро ҷӯшонда боз дар дег оқшоқро ҳам якбора ба пухтан шурӯъ карданатон мумкин аст, ба ҷӯшондан шурӯъ карданатон мумкин аст. тамошобинони азиз, то он фурсате ки мош ба ҷӯшидан медарояд, оби мош ба ҷӯшидан медарояд, мо метавонем хуб хеле ки гуфтем, ман ин сабзавотро, яъне ҳосили ҳамон шӯрбочаи оши кичириро қаблан тайёр карда мондам. Шумо метавонед то фурсати ҷӯшидани мош ҳамаи онро омода кунед, тайёр кунед. аввал ман як чизро мегӯям ба шумо. Инҷо пиёзи майда реза карда шуда ҳаст. ана ҳамин пиёзро бо гӯшти қима карда шуда ман одатан хуб ҳамроҳ карда, намакро ба ман де Азамҷон, ба он намак мепошам ва зираву намак пошида онро омехта мекунам, барои он ки агар шумо дар аловидагӣ пиёзро пазеду, сипас масалан гӯштро пазед, ё ки аввал гӯшт баъд пиёзро пазед, гӯштатон кинчхел хушкак мебарояд. Агар онро бо пиёз омехта кунед, он бисёр як лаззати аҷиб дорад.
маззаи хӯроки шумо ҳам бомазза мешавад. Гӯшт ба фикри ман моро анамехел ёд додан омӯхтан. Гӯштро бо пиёз аралаш мекунему, баъд онро мепазем барои шӯрбоча. Азамҷон. ҳоло нав ба ман як нафар ҳамшираи тип занг задам. Он кас насаби худро агар хато накунам Ҷӯраева гуфта худро шинос кардан. Ҳамшираи тип буданд, гуфтанд ки 50 сола ҳастанд ва баъди 14 рӯзӣ дар карантин кор кардан дар таваллудхонаи шаҳрӣ. Он кас имрӯз назди фарзандон аҳли оила дар хона ҳастанд ва бисёр миннатдории худро баён карданд ба роҳбарияти вилояти Суғд, шаҳри Хуҷанд ва бахусус ба аҳолӣ, ба сокинон, шаҳрвандоне ки кӯмак карданд. Он кас гуфтанд ки 14 рӯзе ки дар карантин будем, кор кардем, дар беморхона ба беморон кӯмак кардем. Мо худро танҳо ҳис накардем, ба мо бисёр кӯмак расониданд. Хуб хӯрокҳои бомазза, сари вақт, гарм ба мо расонида истоданд одамон. Давоми 28 соли фаъолияташон ҳамчун ҳамшираи тип, он кас мегӯянд ки бори аввал ман бисёр қаноатманд ва хурсанд ҳастам ва аз ин пешам ман аз касби интихоб кардаи худ пушаймон набудам ва имрӯз ман бисёр шод ҳастам ки моро бениҳоят қадрдонӣ мекунанд ва ғамхорӣ мекунанд ва мо кӯмаки худро ба беморон дариғ намедорем ва мо аниқ яқин медонем ки имрӯз мо лозим ҳастем. имрӯз беморон ба мо муҳтоҷ ҳастанд, ба мо нигоҳ мекунанд бо умед ва мо шахсан ман гуфтанд ҳарчанд сину солам 50 сола бошад ҳам хуб то қувват дорам, ман албатта хизмат мекунам, гуфтанд кор мекунам ва кӯмаки худро ба беморон мерасонам то ки онҳо тезтар шифо ёбанд. гӯён миннатдорӣ карданд ва як чизи аз ҳама аҷоибаш, мо дар барномаи аввал якум барномаи Файзи Дастархон оши шаламошак пухта будем, хӯроки шаламошак пухта будем ҳамроҳи Азамҷон ва онро ба беморхонаи касалиҳои сироятӣ фиристода будем. ин ҳамшираи тип гуфтанд ки ба мо ҳам шаламошак омад, онҳо ки дар таваллудхонаи шаҳрӣ буданд ва фикр карданд ки оно мо тайёр кардем, бисёр хурсанд буданд ва миннатдорӣ баён карданд. ҳар чизе ки бошад, ба ҳар ҳол мо низ хурсанд ҳастем. албатта мо мехоҳем ки шумоён низ шифокорони азиз, табибон, пизишкон, ҳамширагони тиб, попкорон ҳамеша сиҳат саломат бошед. хуб танатон дардро набинад ва ҳамин хел бо як рӯҳияи тоза, бо як иродаи қавӣ ба кор ҳозир шавед ва беморон кӯмак намоед, чунки воқеан ҳам беморон аз шумоён умеди калон доранд ва ба беморон низ шифои комилро омон ҳастем. инак хуб инҷо қимаро ман тайёр кардам, гӯштро бо пиёз тайёр кардам, мана тайёр шуд. акнун нигоҳ мекунем кани мош ҷӯшид ё не қариб ҷӯшида истодааст моши мо. тамошобинони азиз, кафке ки дар рӯи мош аст, мо онро оҳистекак мегирем то ки ранги кичирии мо сиёҳчатоб нашавад. мош кафид ва ман дегро гузоштам дегчаро то ки шӯрбочаи оши кичириро тайёр карда монем. ҳозир хуб ба дег равған меандозем. то гарм шудани равған мо он гӯшту пиёзе ки омехта карда будем, пеша ки тайёр карда будем, онро бирён мекунем. сипас боз дигар маҳсулотҳо вориди дег мешаванд ва шӯрбочаи мо бояд ки на кам аз 1 соат ҷӯшад. хуб равған тасфид ва қимаро бирён мекунем. шумо метавонед ҳамин қимаро даврашакл карда хуб ба мисли қурут ё чормағз хуб дар аловидагӣ ба обаш андозеду ба ин ҳамин шакл ҳатто шумо метавонед
гӯштро хуб истифода кунед. Аммо ман бошам қимаро мехоҳам ки ана ҳамин хел бирён шавад. Як фурсате шуда буд ки ана ҳамин таоми миллии мо бо номи хуб оши кичирӣ қариб ки аз байн рафта буд. хушбахтона хуб бо баробари эҳёи урфу одат ва анъанаҳои миллии ниёгон ана ҳамин таоми миллиро ҳам мо нигоҳ дошта тавонистем аз насл ба насл, яъне аз модаркалонҳо ба модаронамон, аз модарон ба мо хуб мерос омад ва мо тарзи тайёр намудани онро ҳам фаҳмидем. тарзи тайёр намудани ана ҳамин таоми бо ном оши кичирӣ бисёр гуногун ҳам ҳаст ва дар ҳар оила онро ҳар хел тайёр мекунанд. Дар идомаи ана ҳамин барнома шумо огоҳ мешавед. хуб аввал мо бо Азамҷон дар хона ҳастем, дар хона нишастагӣ ҳастем. Мо ҳар рӯз ҳамроҳи Азамҷон дарс тайёр мекунем, фосилавӣ бо муаллимон дар тамос ҳастем. онҳо ба мо вазифаҳои хонагӣ месупуранд ва мо ҳамроҳи Азамҷон онро тайёр мекунем. хуб баъд рафти ҳамин тайёр намудани вазифаи хонагиро мо ба телефонҳои мобилии худ сабт мекунем ва боз баргашта ба муаллима равон мефиристонем, равона мекунем. он кас дида ба мо баҳо мегузоранд, аниқтараш ба Азамҷон баҳо мегузоранд. ана ҳамин телефони мобилӣ ҳам мо бисёр дар бораи ҳамин телефон гап мезанем. мо ҷиҳатҳои хуб мусбиву манфии истифодаи телефони мобилӣ ҳаст. ана ҳамин ҷиҳатҳои мусбии он яке аз ҷиҳатҳояш дар ҳамин аст ки мо ҳамроҳи Азамҷон фосилавӣ дарс тайёр карда метавонем ва алҳол ана ҳамин барномаи мо ҳам тавассути ана ҳамин телефони мобилӣ сабт шуда истодааст ва мо аз ин телефон фаровон истифода карда истодаем ҳамроҳи Азамҷон. гӯшти қима камтар бояд сурхчатоб шавад. хуб Азамҷон ту ба ман помидорро тайёр кун, ба ман де. камтар бояд гӯшт сурхчатоб шавад. ҳастанд кадбонҳое ки пешакӣ картошкаро бирён карда мегиранд ин тараф, баъд боз аз сари нав ба шӯрбоча оғоз мекунанд барои бирён кардани ҳамин хуб шӯрбочаи таоми мо. лекин ман медонам ки картошкаи мо дар об ҳал намешавад, яъне об намешавад. ман онро метавонам ҳамроҳи хуб қима, помидор бирён кунам. дастиёраки ман Азамҷон. боз кадом таомҳоро пазем? ош. боз кадом таомро пазем мо ҳамроҳи ту Азамҷон? дилат кадом таомро мехоҳад? шашлик. оҳ шашлик. шашлик хуб шудааст. аммо дар шароити хона мо шашлик тайёр карданамон ғайриимкон аст. лекин мо дар хона шашликпазаки барқӣ ҳам дорем. хуб барои чӣ не? шояд ягон рӯз шашликам тайёр мекунем. ту дар хона бош, ба кӯча набаро. барои ин фарзандони мо дар хона нишастан дар аввал хеле мушкил буд, чунки маслан ҳамин Азамҷон мехост ки дар кӯча бошад, бозӣ кунад каму беш. акнун аллакай вай одат кардааст. дар хона мо хаста намешавем, зиқ намешавем. ту ҳамроҳи ман китоб мехонем, дарс тайёр мекунем, боз дигар корҳои хонаро сомон мекунем. акнун ба ман чӣ? Азамҷон, акнун ба ман чиро де? помидори хуб тамак.
وقتی که شورباچه ما میجوشد و تیار میشود اگر امکان داشته باشیم در دیگر دیگ در آتش ما میتوانیم کچری رو پزیم آقشاق رو یعنی پزیم همراهی موش ما علاقه جوشیده خوب کفیده است. نکنون بعضی آدمان اونهایی که در حولیهای زمینی استقامت میکنند در دیگو آشتان این طعام ملی رو تیار میکنند و مزه و طعام باز دیگر خیلی است. اکنون ما از اون شرایطی که در خانه داریم از اون محصولاتی که قیمت نیست ارزان است در هر یک خاندان هست ما کوشش میکنیم که طعام‌های گوناگون رو تیار کرده پیشکش شما نماییم. نوبتی آقشاق است. آقشاق رو ما میشویم. آقشاق من باوری دارم که همه شما میدونید زنهای عزیز این گرونجی که میده کرده شده است و باقی مانده های همون برنج. که آبی ما به جوش می‌دراید و ما بعداً موش رو همراهی آقشاق همراه کرده اون رو می‌جوشانیم و از همه یک چیز اساسی و مهم رو من برای شما خدمت می‌کنم. برای پختن کچری خوراک کچری ما نمی‌خواد یک قاشق کلان چوبی لازم است. ماست با همین گونه از خوب خوراک ما تیار می‌شود با مزه می‌شود و تمام سیر و اسرار همین خوراک کچری ما آش کچری میگیم در همین قاشق است فکرم قاشق چوبی و ما از آن استفاده میکنیم. شما در ادامه برنامه میبینید البته من باوری دارم. دیگ به جوش در آمد ما موش رو همراه کردیم و با همین قاشق کلان چوبی به کوفتن شروع میکنیم و از همین جا تماشابینان عزیز مرحله اساسی کچری پزی به فکرم شروع می شود ابتدا میگیرد و ما همین قاشق کلان رو به کار می اندازیم و کوفتن میگیریم تا فرصتی که کچری تیار می شود آقشاق می پزد همین طور. سیر هم نیست. این زنهای نسبتاً سن سالشان کلانتر بسیار خوب میدونند. الان وقتی آن رسیده است که ما با این طعام کمتر آرد همراه کنیم چون که آرد بسیار یک رولی مهم رو میبازد برای تیار شدنی پورا تیار شدنی همین طعام. دو قاشق آرد و با دست آن رو میپوشیم با قاشق چوبی کوفتن میگیریم تا که حل شود آب آمیخته شود و روشچه ها نموند. بسیار میکوبیم از همین جا یک مرحله مهم و با مسئولیت است و از کدبانو از پزنده یک مهارت خاصه رو طلب میکنند و شما باید که حتما احتیاط باشید چقان باشید هوشیار باشید که هم تگی دیگتون نگیرد و هم بعدی پوشیدنی آرد روشچه ها پیدا نشود کوفتن میگیریم همه. کچری هم تیار شد. نگاه کنید. اکنون کمتر یک فرصت 5 دقیقه فرصت میدهیم که این کچری ما دم گیرد. تماشاچیان عزیز خوراک کچری آش کچری رو ما با دو نمود در دو نمود برایتان نشان میدیم. یک نمودش با شورباچه خیلی که ما قبلا شورباچه آن رو آماده کردیم و یک نمود دیگرش
бо ҷурғот ва равғани маска. Мо 2 чумча равғани маскаро метасхонем дар това. об мешавад ва вақте ки равған доғ мешавад, онро ба болои ҷурғот мепошем. Худатон шоҳид мешавед, мебинед дар идомаи барнома мо нишон медиҳем. таоми миллии мо тайёр шуд бо номи оши кичирӣ. таоми кичирӣ тайёр шуд дар 2 намуд. аз кадомаш табатон бардорад, онро шумо дар хона тайёр карда истеъмол намуда метавонед. имрӯз мо ба хотири он ин барномаро таъсис додем ва ин таомҳои миллиро мепазем ки шумо дар хона бошед, барои ҷигарбандони худ, азизони худ таомҳои гуногуни болаззатро тайёр карда бошед, то ки андешаҳои шумо, фикри шумо, хотири шумо аз ҳар гуна фикрҳои бегонаву хуб ваҳму воҳимаву таҳлука дур бошад. ғамгин набошед, ғамро ба дили худ роҳ надиҳед. албатта мо боварӣ дорем ва умедвор ҳастем ва дуо ҳам мекунем ки ин вабое ки ҷаҳонро фаро гирифтааст тезтар аз сари ҳамаи мо дур бошад ва худованд дар паноҳи исматаш ҳамаи мо шуморо нигоҳ дорад ва аз ҷумла фарзандони моро ки дар муҳоҷират ҳастанд, фарзандони мусофири моро ки аз они ман ҳам яке дар амрико, дигаре дар Москва аст, бо оилааш худованд дар паноҳаш нигоҳ дорад. худро эҳтиёт кунед, ба кӯча набароед, дар хона бимонед ба хотири анаҳамин дӯстро якон фарзандони мо. ва ман албатта боварӣ дорам ки он таомҳое ки мо тайёр мекунем, шумо ҳам дар хона онро омода мекунед ва бо аҳли оила онро истеъмол менамоед. то барномаи дигар дар паноҳи худо бошед. хайр.